ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. ҳар як номи худованд сифати комилест ки дар он норасоие вуҷуд надорад. чӣ тавре ки худованд ибодат ва тасбеҳи аҳли осмонҳову заминро ба худаш хос гардонидааст, инчунин номҳои некро ба худаш хос гардонидааст. Аш-шаҳид, ҳозир ва нозир, алҳақ барҳақ, алвакил корсози бузург, алқавӣ манбаи қувват, алматин соҳиби қуввати шадид, алвалӣ ҳимояткунанда ва дӯст, алҳамид сазовори ситоиш, алмуҳсӣ дар доираи шумор оваранда, алмубдиу аз ибтидо офаранда, алмуид дубора баргардонанда ва офаранда, алмуҳий зиндакунанда, алмумит миронанда, алҳайю доимо зинда, алқайюм нигаҳдори ҳоми, алваҷид ёбандаи ҳар чиз. алмаҷид соҳиби бузургӣ ва иззат, алвоҳид якто ва ягона, ас-самад бениёз, алқодир тавоно ва боқудрат, алмуқтадир соҳиби қудрати комил, алмуқаддим муқаддим ва пешкунанда, алмуаххир ақиб ва пасронанда, алаввал аввалин, алохир хотимабахш, аззоҳир ошкоркунанда, алботин пинҳон яъне ниҳонпӯшида, алволию мутассарриф бо иқтидор, алмутаолӣ аз ҳама баланд ва бартар, албобару дорои аъмол ва ахлоқи нек, аттаввоб қабулкунанда тавба. худовандро бинед, инсонҳоро, як инсони хушрӯю хушсифат ба дунё овард. бинед кӯдаки навзод ба худ хос як бӯи хуше дорад. вақте ки тифл таваллуд мешавад, агар шумо аҳамият диҳед, хеле як бӯи дилкашӣ дорад. аз ин рӯ мо бояд шукргузор бошем ва тоату ибодати ӯро ба ҷо биёрем. ҳамаи шуморо худованди азизу меҳрубон дар паноҳаш нигоҳ дорад.